Кор дар Литкарино. Кор барои бародарон ва модарони азиз дар шаҳри Литкарино дӯстон. Метавонед кадмет кор маош 82 500 рубл. Акнун намедонам рӯзи кори чандӣ меғалта ки ҳамиқаи туғриш карян. Фақат хоҳиш мекунам граница пересекать кунед, яъне граница бигзаре. Албатта граница бигзаре. Кадмет ҳуҷҷат надорӣ, ҳуҷҷат ку, фақат патенти под Москва мегиранд дӯстон. Алҳамдулиллоҳ, чӣ қадар бародарону модарон кор карда истодаанд. Рақамҳо дар рӯи экран ё видео мемонумаш, бигире занг бизанед, барое ки ин эфир аст. Хоҳиш мекунам, кадмет ҳуҷҷат надорӣ, ҳуҷҷат ку, иншоаллоҳ шуморо ба кор таъмин мекунад. Салому алайкум. Хуб, дӯстони азиз, дар шаҳри Москва, город Литкарина, улица Степан Степанова 9 у. Хуб, дӯстон, хов надоре шумо, мо инаки бомдода хундем дар ҳамаи шаҳри Литкарино, дар прямой эфири наялав нишон дода истодаем дӯстон. Бобои Лангарӣ, биё салом кунем, рӯи камера усна, биё салом кунем. Ҷураки дорем. Шукри, эфир кунам. Меган коргар ту кам, мегам ошо то бардоштан муборак шава. Ҳамин моҳ бардоштан, ҳамин моҳ метиҳан 82. Чу аки чӣ хелиш кана ки 82 500 мегира, патентдоро 82 500 мегирам бо плюс ҳамин моҳ. Сабур гуфт, уна Лангари видео кардаст, 82 500 метиҳан, плюс чеки патента метиҳан, чеки патент қариб 90 000 метиҳан. Патент чанд суман чек? Пати патент 90 метиҳан. Ҳамин 82 500 ба патентҳо мешавад. Агар Бале, ҳаҷ рӯй мекунем. Ҳаҷи фарзӣ рӯй менем, ҳаҷи умра рӯй мекунем. Албатта, субиш сабур биё, моро меовард. Телефон дар дастай? Биё навис. Прямой эфир. 8 916 442 16. Инам номро сохранить ку, Ҳасан ном дорад. Барои ҳаҷ ҳамаш ҷавобгариш дар дасти мо. Хуб, салом. Кор дар кадом шаҳр? Шаҳри Литкарино, ами Москва, бар инами Котельники, Люберцы мешавад, Литкарино, дар ҳами ҷай. Хуб, дӯстони азиз, хоб, 1673, бале, бале, иҷа модарон, бародаро бисёр кор мекунанд. Маошошу барои чи 82 500 мегӯяд? 80 не, 85, 82 500 мегӯям. Барои чи фаҳмидам? Мақсад аз ин ки шумо 85 не, 80 не, 82 500 мегирад. Ба ғайри патента метиҳам. О бачаҳо бисёр шуда. Чеки патента метиҳам, эфирам дариста шуда. Маълис карам олия вой. 82 500 метиҳам, 90 мешавад. Сабур кун ки 82 500 метиҳем, бо чеки патента метиҳем. Аммо ина ҳозир эфир Лангария чотка яст нагуфта ҳами хел буда. 82 500 Ҳасте ки ҳозир шунидим ҳама. Бле 182 меоям баъд. Ҳо, занакҳоро нишонтон метиҳем. Занак бисёр, занак хела бисёр, ай бародаро. Акаҷон, агар рафтанӣ шудӣ, барвақта занг бизан. Агар як моҳ баъд, агар рафтани ҳаҷи, хуб, чи фарзӣ бошад, чи умра, ака. Иҷа, бале, занакҳоро мегиранд, хела бисёр. Бача, лайкота бизанед, ки одамо бедор шаванд. Ака, бо чӣ ба хоб намерай? Барое ки ҳамҷа съёмка пайрод мекунанд, барое ки то ина иҷа ҳамаи модароанд. Ман ҳозир ай боло мебурам. нишонтон метем, тамошо кунем. Инҷа модаро бисёранд, ҳамаи ин модаро клубник ҷудо менанд. Инами корошона бинед. Кор кунем, ман рӯотон нишон наметем. Инами клубникора, яъне ки апа ғаждошо ҷудо мекунем, писидагиошо як тараф менанд, тозаошо як тараф. Дӯстони азиз, ҳозир ман айтори сар мебурам, съёмка мекунам, тамошо кунед чӣ қадр мардум кор кардаистанд. Уҷа лангари чӣ кардаистода, уна видео кардаистода. Хуб, уҷа лангари видео кардаистода. Ина лангари эдеси. Ина ман деҳқони эфир дорам. Лангари бини эфир, гаҳ лангари видео кардаистода, гаҳ съёмка чӣ шавӣ? Ойлик 82 500 гуфта истодиам, дӯстон. Ҷаи склад калон ай, дӯстони азиз, склад беҳад калон ай. Дида истода чӣ қадар мардум кор кардааст. Ҳама ҳамин тоҷик ай. 80 ё 82 500 метиҳанд. Ҷа хоҳаро беҳад бисёр кор кардастанд, беҳад. Клубник ҷудо менанд, мармиҷун ҷудо менанд. Кори вазмӣ надоранд занҳо, модаро. Ина ҷа редиска ҷудо кардастанд, дида истода? Ина инами модарро ина ҳамин кор доранд. Ина редиска ҳам писидагиҳоша мегиранд, иси менанд. Ина ёш тозаҳош иҷа меоянд. Ана ина модаро коробка ина клубник ҷудо кардастанд, дида ина клубник. Адрес Литкарино. Оли ман эфира сохранить ки кардам, ё пуга дар канали Ангария меброя. Эфира ки сохранить кардам, бидуне ки баъд дар онҷа адреса менависем. Литкарино, улица Степан Степанова 9 уаям хеле. Ҳами видеоҳои мена бинед, сабур овощной реклама кардагим ҳами ҷай. Маошу 69 ҳазор буд, ҳозир 82 500 кардагианд. Фаҳмидӣ? Ҳама ҳамҷо ҳамаш бисёранд. Меравад ҷора. Бале. Хорошо. Хуб. Яйче то то то. Бе документ намегирам, бачаҳо, ҳама ба документ. Вақте ки патент дорӣ, патент дошта бошӣ, бидуне ки шуморо барои патентон бо чеки патентон месупорад. Ҳар моҳ 8 ҳазор, 7 ҳазор патент, ман намедонам. Он ҳамун чекша месупоранд, сумша. Документ, бале, документ обязательно дар кор аст. Документ лозим. Ина духтарака би, ина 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 мекунӣ, кор вазмин нест. Инаму писидагиҳоша мегиред дар як тараф, тозаҳоша дар рӯи тарозу мемонед. Ин ҳамиқа кор вазмин. Рута нишон намете, натарс. Хуб. Официально, бале, бале, официально мегирам. Официально кор мегирам. Хуб. Тай ҳамаро нишон додум. Паноҳту ба Худо, шабакҳои хуш. Бо чақчақ мекунем.